Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. имрӯз пресс-конференсияи иштирокчиёни турнири UFC 273 баргузор гардид ва мо дар ин навор барои шумо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро омода кардем. ва дӯстон, барои меҳнатҳои мо лайкро зер мо бо шахиди ҳозир наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҳамаатонро ба пресс-конференсияи UFC 273 хушомадед мегӯем ва ки якум савол дора. оғоз мекунем. Алекс, ту дар ҷангҳои пештара чанд чемпионҳоро задӣ, то ин ки мероси худро созӣ. аз он бит чемпион набоша ҳам ӯ легендаи ин варзиш аст. ғалаба зидди ӯ барои мероси ту чӣ маъно дорад? пеш аз ҳама гуфтанем ки салом Ҷексонвилли. гӯш кун, ҳамин ки аз осеби Макс хабардор шудем, оиди дигар рақиб фикр кардем. якчанд шахсҳо дар фикр буд ва ӯ яке аз онҳост. ӯ дар ин вазн бисёр дастоварҳо дорад. ӯ дербоз аст ки дар ин намуди варзиш аст. дербоз аст ки дар топи ин вазн аст. ман доимо ин муҳорибаро мехостум. аз рӯзи омаданам ба UFC ӯро назорат мекардам ва анакнун ин имконият пайдо шуд ва ман шодам. бале, ин муҳориба барои мероси ман аст, чунки ман зидди бисёр легендаҳо ҷангидам ва ӯ яке аз легендаҳои ин вазн аст. аммо ман рӯзи якшанбе мебарам ва кори худро мекунам ва аён аст ки ман низ легендаи ин вазн шудан мехоҳам. барои ҳамин ана ҳамин кор мешавад. ин вақти ман аст. Алекс, ту гуфтӣ ки имсол боз ду муҳорибаи дигар гузарондан мехоҳӣ ва барои ҳамин ба ман шавқовар аст фаҳмидан ки яке аз ин муҳорибаҳо зидди Макс Холлоуэй мешавад ё ин ки ту бо дигар кас ҷангидан мехоҳӣ. умуман ту бо кӣ ҷангидан мехостӣ? бале, ман аниқ имсол ду муҳорибаи дигар гузарондан мехоҳам, ҳатто се то. баъди ин боз ду тои дигар. албатта ки аввал ман бояд бо ӯ корро ҳал кунам. аммо аз аввал мо бояд ки бо Макс меҷангидем. фикр мекунем ки ба UFC ин муҳориба шавқовар аст. барои ҳамин мебинем. лекин барои ман фарқ надорад. ман бо любой кас тайёрам ки муҳориба гузаронам. ҳама медонанд ки ман чӣ гуна чемпионам. касе ки довталаб шуд, муҳорибаи унвонӣ мегирад. ва савол ба корейски зомби. зомби, ту гуфтӣ ки Алекс ҷангвари ҳаматарафа аст, лекин ту дар ҳама мавқеъ аз ӯ хубтарӣ. ба мо гӯй ки ту аз ӯ чӣ гуна муҳориба интизорӣ? ба фикри ту, ӯ бо ту дар стойка меҷангад ё ин ки ба замин меравад? ман намедонам ки Волкановский бо чӣ нақша ба муҳориба мебарояд. ӯ зидди ҳар рақиб ҳар гуна меҷангад. мисол зидди Альдо ӯ гӯштин гирифт, аз зидди Артега боша бисёртар дар стойка ҷангид. барои ҳамин ман барои ҳама чиз тайёр мешавам ва аз корҳои кардаи ӯ қарор мебарорам. агар ки ту чемпион шавӣ, муҳорибаи навбатии ту зидди кӣ мешавад? реванш бо Волкановский барое ки ба ту имконият дод, ё ин ки ту бо Холлоуэй, бо Артега ё ин ки бо ягон каси дигар ҷангидан мехоҳӣ? ман фикр мекунам ки ҳозир оиди ин чиз гап задан дуруст нест. аммо вақте ки ин кор шавад, пас гуфтанем ки ман ҳама вақт бо Холлоуэй ҷангидан мехостам ва ҳамзамон ман фикр мекунам ки Волкановский низ сазовори реванш аст. Алҷамин, ту дасти холӣ набаромадӣ. ту шлем дорӣ ва китоби қоидаҳои MMA. ва чӣ хеле ки мешунавӣ, одамон вокуниш доранд. гӯй ки барои чӣ ту бо ин чизҳо баромадӣ? ман бояд барои ҳама чиз тайёр бошам. ягон вақт намедонӣ ки аз чунин шахсон ба монанди Пётр Ян чӣ интизор шудан мумкин аст. ҳеҷ кас намедонад ки ӯ чӣ кор мекунад. барои ҳамин ман бояд ки тайёр бошам, агар ки ӯ боз ягон кори берун аз қоидаҳо кунад. Пётр, реаксияи ту чӣ гуна буд вақте ки ту шлем ва дигар чизҳои Алҷаминро дидӣ? салом бачаҳо. ман медонам, мо ҳамамон медонем ки ин шахс кист. ӯ масхарабоз аст. ӯ танҳо кӯшиш мекунад ки муҳорибаро фурӯшад. рӯзи якшанбе ман ӯро мекушам. хаб кун, даҳонатро пӯш. алҷо, чанд соли охир байни шумо суханҳои зиёд буд ва аллакай баъди якчанд рӯз суханҳо тамом мешаванд ва шумо дар қафас баромада меҷангед.
бале 100%. ма билохира даҳони ӯро маҳкам мекунам ва ин кори беҳтарин мешавад. ва ҳамаи шумо ма кафолат медиҳем ки шод мешавем ва боз маро мухлисӣ мекунем. мухлисон ҳамин гуна кор мекунанд. умуман ман шодам ки мухлисон турнирро тамошо карда метавонанд, чунки онҳоро муҳорибаи беҳтарин ва тарихӣ интизор аст. Ян варзигари хуб аст, аммо ӯ ифлос аст, ҷангвари ифлос. барои ҳамин ман бояд баром ва ӯро шикаст диҳам ва ин корро зебо ба анҷом расонам, нишон диҳам ки дар чӣ ман беҳтаринам. пётр, оиди реаксияи мухлисон чӣ гуфтанӣ? маълум аст ки мухлисони ҷексонвилли туро мухлисӣ мекунанд. ин дастгирӣ ба ту маъқул аст ва чӣ гуна аст бо алҷо дар як саҳна қарор доштан? чунки ту дар суҳбат бо журналистҳо гуфтӣ ки агар дастаи ту бо дастаи ӯ вохӯра, пас байни шумо ҷанг сар мешавад. ӯ танҳо мелақад тамом. ман фикр мекунам ки дар ин ҷо мухлисони воқеӣ ҷамъ шуданд. онҳо медонанд ки дар ин ҷо ки чемпиони воқеист. оиди суханҳои ман ки гуфтам ки вохӯрем ҷанг мешавад, маро пурсиданд. ман ҷавоб додам бо ҳазл. ман намехоҳам ки пеш аз муҳориба барои худ проблема созам. ба наздикӣ ту боз шикаст мехӯрӣ. 0-2, 0-2. шумо диден дар дастаи ӯ кист? риелтор? ва боз як зарди дигар ки бисёр гап мезанад. тамом. ин зард туро мешиканад. даҳонта пӯш. ин зард туро мешиканад. рафтем. ин чиз ба ту маъқул нест. маъқул нест, а? гилберт, дирӯз шумо бо ҳамза дар меҳмонхона вохӯрдем. ту аз ин вохӯрӣ барои худ ягон чиз гирифтӣ? не, ягон чизи махсус. мо танҳо вазн кам карда истода будем. ҳама чиз хуб буд. ягон чиз ғайриоддӣ набуд. мо вазн кам карда истода будем. ӯ ба ҳуҷраи худ баргашт, ма ба ҳуҷраи худ. мо даст додем, тамом. ҳама оиди гӯштинги сатҳи баланди ӯ гап зада истоданд ва ба фикри ту, ӯ ҷуҷитсуи туро ба назар гирифта аз гӯштинг мегрезад ва кӯшиш мекунад ки дар стойка ҷанга. ман ин гуна фикр намекунам. ман фикр мекунам ки ӯ рақиби хеле сахт аст ва боварӣ надорам ки ӯ ба ман баҳои кам медиҳад ё ин ки баръакс. фикр мекунам ки ӯ кори доимии худро мекунад. ман фикр мекунам ки бисёри мухлисон маҳз муҳорибаи шуморо интизоранд. ту ҳис мекунӣ ки дар ин турнир муҳорибаи шумо аз ҳама зиёдтар диққат ҷалб мекунад. фикр мекунам ки бале, Флорида, розӣ ҳастен? муҳорибаи мо асосӣ аст. эҳтиром ба чемпионҳо, бахшиш Волконовский. аммо бале, фикр мекунам ки муҳорибаи мо барои халқ асосӣ аст. эй, ман ин шахсро мешиканам. ман ӯро дар якум раунд ба нокаут рой мекунам. ман ваъда медиҳам бачаҳо. ӯ хеле хурд аст. бачаҳаки хурди тарсидагӣ. ман ин чизро дирӯз ҳис кардам. ба ӯ гуфтам ки қувваи худро нишон де, аммо ӯ ягон кор накард. ӯ гуфт ки ман ҳамаи чизро ба ту рӯзи якшанбе нишон медиҳам ва баргашта рафт. ман дар назди ту истода будам. ман ҳамаи чизро ба ту рӯзи якшанбе нишон медиҳам. ту хеле хурдӣ бародар. ту бояд ба вазни сабук фароӣ. шояд намедонам. ман суханҳои ӯро намефаҳмам. канӣ тарҷумони ӯ? гилберт, гӯй ки ҳамин суханронии шумо дар муҳорибаи шумо ягон чиз илова мекунад ё ин ки ту ӯро ба монанди пешина қабул мекунӣ? не, дар ин ягон вақт ягон чизи шахсӣ нест, танҳо бизнес. рӯзи якшанбе мебароем ва шоу ташкил мекунем ва ман боварӣ дорам ки ғолиб мешавам ва хайпи ӯ рӯзи якшанбе ба анҷом мерасад. ҳамза, ту дар ин чӣ мегӯӣ? ман ҳам туро ва ҳам ӯро мешиканам. бо ӯ якҷоя ба қафас баро. ҷаноб Чимаев, баъди муҳорибаи мо, ту дар Хитой бисёр мухлис пайдо кардӣ. табрик. ҳозир туро рақиби сахт ва ҳаматарафа интизор аст. фикр мекунам ки ту ӯро дарҳол ба замин афтондан мехоҳӣ. гӯй ки ман рост гуфта истодаам. ман ин шахсро мекушам. ман зарбаҳои хеле сахт дорам. ман ҳатто худам намедонам ки чӣ гуна меҷангам. ман ба қафас медарам ва ӯро нест мекунам. барои ман фарқ надорад. агар ки мо дар замин ҷангем, ман чеҳраи ӯро мешиканам. агар ки дар стойка ҷангем, пас ман ӯро ба нокаут рой мекунам. барои ман фарқ надорад. ва умуман ӯ Бразилияро муаррифӣ намекунад. ман Бразилияро муаррифӣ мекунам. ман аз Кантагаллоюм. ӯ аз Бразилия нест. ӯ танҳо англисиро медонад, португалиро намедонад.
бас кун бародар. Савол ба Бионс, ту дар рейтинг дар ҷои дуюмӣ, ту барои камарбанд ҷангидагӣ, аммо андердогӣ. Чӣ мегӯӣ? Ин чиз муҳим нест, медонӣ? Албатта ӯ андердог аст, чунки шоҳ дар ин ҷост. О, ӯ ғазабнок шуд. Ман туро мешиканам. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Рӯзи якшанбе вомехӯрем, бародар. Любой вақт вохӯрда метонем. Ҳатто дар пушти парда чеҳраи туро шикаста метонам. Ту ягон кор карда наметонӣ. Ба монанди ту, дирӯз гурехтӣ. Гилберт, ҳама оиди греплинг ва гуштинги ҳамзат гап мезананд. Аммо ту камарбанди сиёҳ оид ба ҷиу-ҷитсу дорӣ. Ту чемпиони ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсуӣ. Гӯй ки чӣ қадар эҳтимолият аст ки мо аз ту сабмишн мебинем дар ин муҳориба. Эҳтимоли хуб аст. Мо фикр мекунем ки дер ё зуд дар муҳориба мо гуштинг мегирем ва дар он ҷо бисёр корҳо шуда метавонанд. Умуман дар ин муҳориба аз аввал корҳои зиёд мешавад. Ин на греплинг, на гуштинг ва на ҷиу-ҷитсу аст. Ма ба шумо гуфтам, бачаҳо, ин ММА аст. Ин шахс баъди ҳар як мағлубият гирья мекунад. Ӯ дар мураббии ман 3 маротиба бой дод ва ҳар дафъа гирья мекард. Рӯзи якшанбе боз ҳамин кор мешавад. тарҷумони ӯ канӣ? Савол ба Ҳамзат. Ту дар Гилберт чӣ мебинӣ, ки ба ту чунин боварӣ медиҳад, ки ту ӯро дар якум раунд манъ карда метонӣ? Ту худат ҳозир ин чизро гуфтӣ. Барои чӣ ту чунин фикр дорӣ? Агар ки ӯ дар якум раунд зинда монад, пас шумо ягон вақт чеҳраи ӯро намешиносед. Ӯ дигар одам мешавад. Намедонам. Ман ӯро дар якум раунд мешиканам. Савол ба Гилберт. Гӯш кун, шумо гӯё ки дар филме ту ҷавони хуб, а ӯ ҷавони бад. Бисёри одамон фикр мекунанд, ки ӯ туро мешиканад, туро ҳис намекунад. Коэффициентҳо тасдиқ мекунанд. Ту андердоги калонӣ. Барои худи ту ғалаба рӯзи якшанбе чӣ маъно дорад ва исбот кардан, ки одамон хато карданд. ин боз як ғалабаи дигар мешавад. Фарқ надорад, ки одамон чӣ фикр мекунанд. ӯ рақиби сахт аст. Ман ин чиза эҳтиром мекунам. Аммо ман сӯи унвон рафта истодам. Ман ба ӯ имкониятро додам. Ман дар рейтинг дар ҷои дуюм қарор дорам. ӯ дар ҷои 11-ум. Ва ман ба ӯ имкониятро додам. Чунки ман бо шахсони аз ҳама сахт ва хатарноки ин вазн ҷангидан мехоҳам. А ин боша боз як қадами дигар ба сӯи унвон аст. мо бояд пресс-конференсияро ба анҷом расонем. Ташаккур ки омаден. Эй, ист. Бо кадом сабабҳои номаълум муҳорибаи рӯбарӯ намешаванд. Аммо биёин мухлисонро шод кунем. Ман бо зомби муҳорибаи рӯбарӯ гузарондан мехоҳам, агар ки мумкин бошад. Бе ягон проблема.